дуруд ҳамватанони азиз, ҳамин рӯз ман ба як масъала гап задани будам кати шумо. Агар шумо метонед медонед ҳама ба ин хабар расона шуд аз сабқи телевизион. Шумо ҳаматон медонед ки дар Русия 4 нафари тоҷик акти террористӣ иҷро карданд ва тамоми дунё дар барои ҳамин ситуатсия гӯем ҳама одамо дар ҳамин чиз фаҳмиданда аз рӯи телевизор дар Русия, дар Америка, дар дигар давлатҳо, дар гӯши ҳама расид ҳамин видеое ки номбарҳое ки одамо видео карданд, дар телеграм партофтанд, дар ютуб партофтанд, дар худи президенти Русия баромад кард ва ин 4 нафари тоҷик аз рӯи террористии ИГИЛ пулро гирифта ва ҳамин кушторро иҷро карданд, куштори бераҳмона. Ман бисёр ҳайрон ҳастам дар ҳолати ҳамин мардуми моҳон, бисёр дар ҳолати мардуми моҳон, куҷое ки наравӣ ҳамин тоҷикои моҳон акти террористӣ иҷро мекунанд. Дар Турсия бошад, дар Эрон бошад, дар Русия бошад, ҳама ҷо тоҷикои мо яхтанимта ҳама ҷо гирифта вай назари моҳона паст мекунад, ҳама ҷо моро шарманда карда партофт. мо акнун дар тамоми дунё миллати террорист ҳисоб мешавем. Дар тамоми дунё, дар куҷое ки набошад, дар Русия бошад, дар Америка бошад, дар Германия ки бошад, дар куҷое ки набошад, мо миллати террорист ҳисоб мешавем акнун аз дасти ин 4 нафар. Ин беақлӣ, ин беандешӣ, ман ин хел беандешагия надидаму нашунидам ки ин 4 нафар падар дорад, модар дорад, зану фарзанд дорад. Андеша накарда ба пули майда вай 50,000 рубл вай копейк. Барои ин копейк ҳамин қадара одами ногуноҳа паронда, кушта, партофта. Ин ман тоба кардам, тоба ин одамгариам нест. Умуман одамгариам нест. Рӯи рост ман шумо ба як гап мегӯям, ҳозир бисёр самарқандиҳо Америка ба омадагӣ, аз чегара гузаштагӣ, бисёраш. ҳозир бисёр каса, рости гап, ҳозир бисёр каса аз сарҳад, аз чегара гузаштан наметиҳад. худи иммигратсионный детеншн ба нигоҳ медорад, иммигратсионный детеншн ва худаш тюрма барин. Аҳволи зиндагиаш унҷо ҷудоан вазбин, хунук, нам, авхоташ нағз не, якта хона ба 50 кас хоб меравад. шумо фикр кунед ба ғайр аз тоҷикои узбеку мексиканцҳо мебиёд, индус мебиёд, хитой мебиёд, ҳама дунё як криминалҳо ҳам мебиёд, одамое ки 100 каса куштагӣ ҳам, одамо гурехта, аз дарвоза гурехтагиҳо ҳам мебиёд. ҳама одамо кати як ҷоба шумо детеншн медорад. то суда нагузаронанд, шумо ҷавоб наметиҳанд. Агар гузаред суда, агар шумо апрувал гиред, позитивный апрувал гиред, шумо сони иҷозат метиҳад дар омадам. Агар небошад, депортатсия. ба наздикӣ аз Чикаго 150 одамро аз худи хона гирифта бировардан ва ба детеншн бурда шинонданд. ман даже мегӯям ки аз шаҳри Нью-Йоркам чанд касро аз хона гирифта бурданд. ман шумо як ситуатсия мегӯям, ҳамчун ман барое ки офис ба кор мекунам, офиси иммигратсионӣ, ман ҳақам нест гӯям ки конкретно ки номи одам чӣ буд, чӣ ҳаст, ҳақам нест. лекин ман ситуатсия нақл кардан метавонам. як зани ёш ба мо омад, корхонаи мо ва шикоят кард ки падару модари ӯ, ин духтари ёш аз Самарқанд, ва ӯ шикоят кард ки падару модари ӯ дар детеншн қава шудааст. модараш касали диабет, касали давлени баланд ва ба ин ҳолати саломатӣ дар детеншн саломатии ӯ аз вай бадтар ва бадтар шуда истодааст, чунки модари ӯ соли синаш
ёш не гӯям мумкин 60 сола бошад, мумкин 65 сола бошад, тақрибан ҳамин солу сина. Падарашам бошад, саломатиашон нест. Ҳамун даруни детеншн ба шиштагӣ инҷа ба уже 6 маҳ детеншн ба шиштем. Худаш бошад дута фарзанди майдишкати ҳаминҷа Нью-Йоркба буд кати шавараш. Кати додариш 18 солагиш. Иммигратсионный сервис омада ахона шавару бачиша гифта бурд. Подозрение бо ҳамунам подозрение терроризм. Гифта бурд и вай духтар ҳозир бе шавар мондагӣ, дута бачи майда кати додарашам детеншн ба. Ана махар ахона гифта бурдан. Духтара пулаш нест ки ҳама қатара одама ҳамун иммигратсионный тюрма бироварда гирад. Чунки ҳар як процесс ками кама 6-7 ҳазор доллар. Ман ҳайрон барои чи шумо аз Самарқанд ҳавлиётона фурӯхта ҳар якта сари як кас ба 16,000 доллар дода ҳаминҷа ба омасетон Америка ба сони инҷа ба омада мӯлаш шелтер ба зиндагонӣ мекунад. Шелтер медонед ми чи? Шелтер ва хона барои одамои бехона, одамое ки ҳамон кӯча ба мондагӣ. ҳамин одамо шелтер ба зиндагонӣ мекунад ҳисоби давлат. Вой дод аз дасти ҳамин аҳволи омадагишон. Якта нимта самарқандӣ омада тракба кор кардагӣ, вой ма ана 10,000 доллар кор мекунед. То ҳамон вақте ки шумо тракба ҳай мекардагӣ мешавед, як дунё вақт мегузарад, як дунё пул меравад. Якдан тракбаам намешинед, вай хондан дар кор, лайсенс гирифтан дар кор, документ гирифтан дар кор пеш аз ҳамон. Як дунё вақт мегузарад. Ҷудоям азоб инҷа ба ин қатар осон не Америка ба. Албатта агар шумо биёед ва моҳон ба шумо ёрдам мекунем формая пур кардан ба иҷозат барои кор гирифтан ба мо ёрдам мекунем аз дасти моҳон чизе ки бирояд мо ба шумо ёрӣ мерасонем. Лекин инҷа ба пул дар ағба намебирод. Инҷа баям кор кардан дар кор, кори вазбин осон не. Зиндагӣ инҷа ба осонам не. Ҷудоям инҷа зиндагӣ арзо вай қимат вай корашам азоб. Хай агар инҷа ба шумо одаматон ҳаст аз сар то охир ваъда кунад ки ман дар калемба мегирам расходи шумоя биё гуфта, хай ин дигар гап. Лекин одамо ҳамто хеста мебиёд, одамое ки ваъда кардагӣ хештавор гурехта меравад, телефон ба ҷавоб наметиҳад мӯлаш. сони одамо сарсон шуда мегарданд анхел. ҳозир ҳамин масъала охирон гапе ки дар Россия шудагӣ ҳамун масъалаи террористӣ. Албатта ба ҳолати тоҷикоям вай мешавад, ба ҳолати ба ситуасияи тоҷико Америка баям тоже вай мешавад отражается. Вот. Ман бо гуфтанӣ будам ки баъд аз ҳамин акти террористӣ дар Русия бисёр тоҷико маҷбур мешаванд ба давлати худ гардонанд. Барои он ки русҳо акун тоҷикоя бе ҳамун ҳама ҷоба мезаданд, бе ҳамун арест мекарданд, бе ҳамун куҷоба ки надоранд мезаданд, пула зада мегирифтанд, қава мекарданд, чӣ коре намекарданд ба тоҷико русҳо дар Русия. ҳозир 100 бор бадтар мешуда кун, 1000 бор бадтар мешуда кун. баъде ки ҳамин чизе ки шудагӣ аз рӯи уже аз одами болонтарин давлат ба қонун меравад ки иноя тоҷикоя ӯзбекоя вай кунетон, аз Россия пеш кунетон. худи русоям куҷое ки тоҷико наравад дискриминатсия мекунанд, зану мезананд. ҳолати зиндагонитон вообще бетоқат мешуд. одамо маҷбур мешаванд хеста раванд Тоҷикистон, Ӯзбекистон. одамое ки 20 сол бошад, 30 сол бошад дар Русия зиндагонӣ мекунанд. шояд аз ваям зиёд Русия зиндагонӣ мекунанд. маҷбур мешаванд хеста раванд тарк кунанд, Русия тарк кунанд, ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон гарданд. одамое ки дар ҳамун Русия зиндагонӣ мекунанд 4 нафар миллати мона обрӯя паст кард.
4 нафар. Сабабаш чи аст? Сабабаш чи? Сабабашро гуфтан дар Кур. Ташаккури зиёд.